ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, бахшида ба иди қурбон мо распродажа кардем беҳад паплинои хушрӯ. Ино паплинои арзонак нестанд, сифати паплинам хушрӯвай, гулшам гулои чида хитон то охира ки тамошо кардед бо мебинен ва сангошонам ҳамаш инами хе хамилёнои наздики якумсор задагӣ. خلاص اینو 130 سومون شدگیان بعضی یورا ما 160 170 میفروختیم حاضی 130 سومونی و قریب همش لیونای نه تنها دوبایسکی بلکه قریب همش لیونای سفید یکم بودگی دوبایسکی بود نکم از دو تا بالا بگیرن بعد همین نرخ میشود دخترو 130 سومونی ایرا بینه چه لیونی قوسی فسون این دخترکای عزیز اینمی لیونای خیلی گفتم ازی با دیگر رنگم داره از دیگر رنگشم نشون میتیم خوش روی باور کنید پشیمان نمیشوید برای که صفتش صفتی عالیه. اینا حاضی من دیگر رنگم شما در پیشنهاد میکنم دو تا زیاد گیرین با 130 سومونی میتیم یک تایی دستافکا نمیشه دخترو. اینا ای رنگ شبینه چه با رنگ خوش روی همش материалои вип материалои люксовиан на ям лёнай диден баданаи рангша бинед се ранги аҷоибот фасонаина оранҷвиш сабзуш ва фиолетвиш хулоса дуташа гирен баъд 130 сомонӣ метем диден сангои хамилёнои фасон анаи гила бинед хегили аҷоибот и дубайски якум сортаи материалаш дидед ямам хел духтарако ай кадомеш нагиред ҳами дута боло бигирен да мисол як таеш мегиред я таи дига як таи дигаш мегиред баъд ҳамин нарх мешавад ина бо як гили фасони дига ино ҳами танҳо як ҳафтаи распродажашон баъд бо қимат мешаванд ина бинен и бо лёнай гулуш аҷоиб гули евростил фасон духтарако дер накунен доставка ҳастай 130 сомонӣ метавонед ки гирен аҷоибак илтимос нависен ёки голос равон кунед занг назанед ки зангура ман ҳами бардорам ба хафа нашавен ки ҷавобмон надодан анаи гил бисёр ҳам нозук мулоим дубайскияй пилагӣ ҳами қадар хушрӯви сабукаке ҳаст ки бовар кунен аз наздик гилшам бисёр ҳам гули камёфти хушрӯ иям ҳами хел 130 сомонӣ мана ина диден ина гулуш новинкаяй материалаш қавси хушрӯ дубайскияй материалаш гулуш аз дур ҳам хел вақте мебинӣ гумон мекунӣ ки парои тобусан анаи гил аҷоибот ирам арзон кардем фақат як ҳафтая ин нарх фақат як ҳафта ҳамин нарх давом метия тамом баъд бо қимат мешава илтимос дер накунен касое ки харидорӣ карданӣ бошен анаи дубайскияй гулуш некем аҷоиб ҳам фасонози аз дури гула нишон тием ба дигарша мана хушрӯтар бинен мана инам ҳамихе духтарако чизе ки дар навор мебинед бори дигар такрор мекунам ки аз дута боло бигирен 130 сомонӣ мешава ана як чи дига анаям гули нозукак дубайски мана санги хамилён дорад худаш гулуш гули необычный хушрӯ 100% катон 2023 мана инора тоқа баъзе интернет магазинора мебинӣ тоқа бенигинша 150 сомон 200 сомон мефурӯшанд ҳатто дар фейсбуку инстаграму дигар ҷо баъзеҳо мана ҳозир боша мо дуташа 130 сомонӣ кардем я либосаш 130 сомон агар дута гирен най бо распродажа да афтидагиай бинен духтаро и бори новинкаяй и аввал 180 сомон буд ҳозир бошад распродажа 130 сомон ям лёнай материалаш диден чӣ хушрӯвай фасонак баъд духтаракои азиз агар сюжетои мара тамошо кунен ҳамира мадина навор карда будам 160 сомонӣ монда будем имрӯз бошад распродажа да афтидагиай агар дута гирен 130 сомонӣ и ду ранг дора ҳозир ранги дигаршам ма шумода нишон метиҳам сангои хамилёни фасон задагиай мана ҳозир ма шумода дигар рангшам нишон тиҳам ӯ рангшам хушрӯвай мана духтаро инаи якум рангшай ҳами тобуса пари тобуса ана ин бошад
пирояи. Анай дим рангаш. Хулоса иш ҳам ҳамин нархай духтарако. Дитта гирен 130 сомони. Ино вая сабукак дубайский. Чина меша. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст меша духтарако распродажаи имрӯза. Дер накунен, метавонед дархост кунед, аз тафка дорем. Кадомеш ки махул шид, скриншот карда дар WhatsApp-и ман партоед.